ҳар яки мо аз об тарс дорем. байни солҳои 1958 ва 2018 дар ҷаҳон 2785 ҳамла тавассути китҳо ба анҷом расонида шудааст, ки аз ин 1104 ҳамла дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба амал омадааст. аз байни ин ҳамлаҳо 35 тояш ба ҳалокатоваранда буд. дар барномаи имрӯза барои шумо 4 навор пешниҳод мекунем, ки аз ҳамлаи китҳо ба навор гирифта шудаанд. ва лозим ба таъкид аст, ки ҳамаи ин навораҳо комилан ҳақиқӣ ва табиӣ мебошанд ва ягон зарра вироиш, яъне монтаж нашудаанд. ин навор дар ҷануби Африқо ҳангоми мусобиқаи савор бар мавҷ гирифта шудааст, ки ин мусобиқа соли 2015 доир мешуд. дар ин мусобиқа ширкаткунандаи австралиягии ин мусобиқа бо кит рӯбарӯ мешавад. ҳарчанд ки кит ба ӯ садама зад, аммо ин ширкаткунанда сари вақт худро аз об хориҷ кард ва садамаи зиёд надид. ҳангоме ки ин воқеа бо ӯ рух дод, ӯ ҳамагӣ 34 сол дошт. ин шиноварон фикр мекарданд, ки дар беҳтарин ва амнтарин дарёи ҷаҳон шино мекарданд. аммо кор ранги дигар гирифт ҳамон замоне, ки яке аз ин шиноварон дар пои худ расидани чизи тезеро ҳис кард. рафиқон сари вақт ба ӯ кӯмак карданд ва ӯро ба болои об бароварда ба наздиктарин беморхона интиқол доданд, то ин ки ӯ наҷот ёбад. хушбахтона навори навбатӣ дар ҷануби Австралия ба сабт расидааст. дар ин навор кит ба қайиқ ҳамла мекунад. дӯстон, тасаввур кунед, агар яке аз ин мардон ба об биафтанд, он гоҳ қисса ранги дигар мегирад. барои сабти ин лаҳзаҳо аз камераҳои ҳавоӣ ё худ дронҳо истифода шудааст. навори навбати соли 2017 дар штати Калифорнияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сабт шудааст. дар ин навор ду мард дар қоиқ савор буданд ва рафта истода буданд. ҳамин замон қаиқи онҳо чапа мешавад ва ба муҷарради чапа шудани қаиқ онҳо бо кит рӯбарӯ мешаванд. хушбахтона ба онҳо ёрӣ медиҳанд, то ин ки аз дасти ин китҳо фирор кунанд.